салому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Isaac Media. Имрӯз мехоҳам камтар дар бораи ҳамин часпидани телефон маълумоттон диҳам. Мисол телефон сабаби часпиданаш дар чия бисёртар. Якум сабаби интернет мешавад. Мисол бисёр истифода мебаранд интернета, телефонро нагрузка мекунанд. Баъд қисми дигар мақсад ҳар як программа, ҳар як бозӣ медаред, шумо бояд свернуд мекунед ва поле намебаред, сабабам дар ҳамин мешавад. Барои ҳамин бояд ба кнопкаи свернуд интихоб мекунем. ҳамин чизе ки мисол кор кардагием, чизе ки кор кардагием инҷода баромадагианд. Ҳаминҷа тугмаи X мисол пахш мекунем. Ин телефонҳои Redmi-да мешавад. Аллакай памяти мо 202 мегабайт аллакай тоза шуд. Баъд скорости телефон аллакай бо тезтарак мешавад. Қисми дигар мақсад як вай дора, бо як барномаи очистка дора, очисткаро истифода мебарем. Очистка мебинем ки чанд қадар нагрузка дора ҳозир, чанд қадар мусор дора. Мақсад мусори мо аллакай тоза шудагиа, аллакай баъди вай бо телефон коркуниш хела созтарак мешавад. Ана ҳамин проблемаи асосии телефон мешавад. Ташаккур зиёд барои диққататон. Подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед.